салом дӯстони азиз, дарсҳои омӯзишиамонро идома медиҳем ва қадамҳои далелсанҷиро бо ҳам меомӯзем. ҳамчунин барои корбарони фаъол тӯҳфаҳо пешниҳод мекунем. дар воқеъ дар дарси гузашта ду нафар корбари фаъоли мо соҳиби тӯҳфа шуданд ки номашонро дар интиҳои навор барои шумо мегӯем. имрӯз бошад шакли дуруст ҷустуҷӯ карданро дар интернет меомӯзем. аниқтараш маълумоти заруриро дар формати конкретӣ ҷустуҷӯ мекунем. одатан дар интернет ки маълумот хеле зиёд ҳаст, вақте мо чизеро ҷустуҷӯ мекунем барои мо маълумоти зиёдро пешниҳод мекунад, мавзӯъҳои монандро пешниҳод мекунад, чизҳои нолозимро пешниҳод мекунад ки мо аз байни он бояд чизи лозимаро барои худамон дарёфт кунем ва вақти мо зиёд масраф мешавад ва мо намехоҳем ки вақтамон баръаваз равад. аз ин лиҳоз мо мехоҳем ки дар формати махсус, маслан pdf, docs ки онро word мегӯянд ё excel маълумот пайдо кунем вобаста ба мавзӯи дилхоҳ. инро чӣ гуна кардан мумкин аст? наворро тамошо мекунед ва ба ин суол посух хоҳед ёфт. рафтем. барои дар формати зарурӣ ҷустуҷӯ намудани маълумот дар Google барои мо калимаи файл тип зарур аст. файл тип яъне муайян намудани типи ҷустуҷӯ. тасаввур мекунем ки барои мо чизе дар формати pdf лозим аст. масалан шаҳри душанберо мегирем. мо дар ҷустори ҷустуҷӯи Google файл тип 2.pdf душанбе менависем ва энтерро пахш мекунем. инҷо як нозикӣ ҳамин аст ки баъди бо ҳарфҳои лотинӣ навиштани калимаи файл тип бидуни фосила яъне пробел мо ду нуқта бояд гузорем ва боз бе пробел формати заруриро менависем. яъне барои мо pdf лозим аст, pdf менависем, бо ҳарфҳои лотинӣ docs лозим аст, яъне word docs менависем ё excel, фарқ надорад. ва якто пробел гузошта баъдан мавзӯи лозимаро менависем. чӣ хеле ки мебинед файл тип 2.pdf пробел яъне фосила баъд душанбе баъд интер. хуб, чӣ хеле ки мебинед барои мо ҳама чизе ки дар формати pdf аст ва алоқаманд бо мавзӯи душанбе аст бароварда медиҳад. шумо метавонед номи мавзӯъро ҳам бо ҳарфҳои тоҷикӣ ё русӣ нависед ва ҳам бо ҳарфҳои лутинӣ. хуб аст вақте бо ҳар се ҳарфҳо дар алоҳидагӣ ҷустуҷӯ карда бинед. ҳоло барои мо танҳо ҳуруфҳои тоҷикӣ кифоя аст. барои мисол дилхоҳ сарлавҳаро кушодан мумкин аст. бюро по правам человека ё худи навиштаҷоти душанбе, телефон, маълумотҳо, суруғаҳо ва ғайраҳо. дигараш мана инҷо ҳамаи корхонаҳои давлатӣ бо номашон, суруға ва нишонаҳо, шумораи телефонҳо, рӯз ва соатҳои қабули шаҳрвандон, сомонаи расмӣ ва ғайраҳо вуҷуд дорад ки дар душанбе ҷойгирад. яъне маълумоти алоқаманд бо шаҳри душанбе дар формати pdf пешниҳод шудааст. акнун биёед мавзӯи душанберо аз сомонаҳои хориҷӣ ҷустуҷӯ мекунем. масалан сомонаи тандурустии ҷаҳонӣ. ҷустуҷӯ аз ягон сомонаи махсус хоҳ ватанӣ ё хоҳ хориҷӣ нозукии худашро дорад. инҷо ҷустуҷӯ баръакс сурат мегирад. моро мебояд ки аввал номи мавзӯъро нависем, яъне душанбе, баъдан фосила яъне пробел, сейт менависем, ду нуқта мегузорем, баъдан who.int яъне суруғаи сомонаи созмони тандурустии ҷаҳонӣ аст. инҷо шумо суруғаи дилхоҳ сомонаро ки мехоҳед аз он ҷустуҷӯ кунед менависед. баъдан фосила, баъдан файл тип 2.pdf менависед. инҷо маълумотҳо бо забони англисӣ ва ҳатто русӣ дар бораи соҳаи тандурустӣ дар шаҳри душанбе дар формати pdf барои мо пешниҳод мешавад. яъне чӣ гуна ки шоҳид ҳастед он қадар ҷойи мушкилӣ надорад. дӯстони азиз, вазифа барои шумо агар хоҳед ки соҳиби тӯҳфа шавед, калимаи хуҷандро дар формати pdf ё ин ки docs ки онро word мегӯем ҷустуҷӯ мекунед ва қадамҳоятонро ба суруғаи электронӣ salimjon.saidov.93@mail.ru бо ҳарфҳои лутинӣ навишта мефиристед. шумо калимаи хуҷандро ҳам дар ҳамаи сайтҳо ки мо дар қисмати аввали видео нишон додем ҷустуҷӯ мекунед ва ҳамчунин дар мисоли сомонаи созмони тандурустии ҷаҳонӣ ҷустуҷӯ мекунед ки силкаи ин сомона дар описаниеи видео гузошта шудааст. чӣ хеле ки мо дар навор нишон додем ду қисматро, шумо ҳам ана ҳамин ду қисматро риоя намуда калимаи хуҷандро ҷустуҷӯ мекунед ва қадамҳоятонро скриншот карда ё аксбардорӣ карда барои мо мефиристед. ҳар нафаре ки зуд ва босифат ин корро иҷро мекунад тӯҳфа пешниҳод карда мешавад. аниқтараш барои ду нафар корбари фаъол мо тӯҳфа пешниҳод мекунем. барои ҷои аввал смарт браслет, барои ҷои дуюм гӯшмонаки бесим. анакнун фурсате фаро расид ки мо дар бораи ғолибони дарси гузашта ҳарф задем. аз навори омӯзишии гузашта чун ҳамешагӣ ду нафар корбари фаъоли мо соҳиби тӯҳфа шуданд ки инҳо мебошанд. чӣ хеле ки мебинед, аввалин шуда ба мо вазифаҳоро Фараҳноз Набиева, дуюмин шуда Саодат Исмоилова, баъдан Муллоҷонов Иброҳим, Мустафо Нуруллоев, Таҳмина Ҷумаева фиристоданд. аммо мувофиқи ваъда ҳар нафаре ки бояд бо зудӣ вазифаро иҷро мекард соҳиби тӯҳфа мешуд. аз ин лиҳоз ҷои аввалро Фараҳноз Набиева ва ҷои дуюмро Саодат Исмоилова ишғол мекунанд. ҳар ду ҳам вазифаро босифат иҷро намуданд ва тӯҳфаҳо аз они онҳост. нафарони дигаре ки вазифаро иҷро намуданд ташаккур мегӯем, аммо мутаассифона барои мо дертар фиристодед ва аз ин лиҳоз мо барои шумо тӯҳфа дода наметавонем. дӯстони азиз, шумо низ метавонед бо иҷро намудани вазифаҳо соҳиби тӯҳфа шавед. ба ҳамаи шумо муваффақият хоҳон ҳастам. то наворҳои омӯзишии дигар, хайр.